ҳодисаи сӯхторе ки дар бозори Султони Кабир пойтахт ба амал омад, оё сабабаш маълум гардид? Маълум гардид. Албатта ин расиши ноқилҳо аз беэҳтиётии соҳибкор аст. Ду нафар аллакай ҳам барои ин кирдори ғайриқонуниш ва хавфноки ҷамъият доштанаш кирдораш ба ҳабс гирифта шуда тафтишот идома дорад. Умуман вай ҳамун гурӯҳҳои якҷоӣ дар ҳамон ҷо блогер буданд. Якҷоӣ вақте якташ баргашта мебиёяд пешрафти Тоҷикистонро нишон медиҳад, ба гурӯҳҳои ҳизби Наҳзати Ислом онқадар мувофиқ намешавад. Яъне аз пешрафти ҳукумати давлат онҳо розӣ набуданд, онҳо бурда ба ҳамун сарзаниш карда баъдан дар натиҷаи қарқаша бо пистолети травматикӣ ба ӯ тир холӣ мекунанд. 4 нафар дастгир шудааст аз тарафи мақомотҳои олмон. Ман баъди ин ҳодиса паҳн шудани ин ахборот супориш додам ки бо сохторҳои дахлдори олмон мактуб ирсол кунем барои муайян кардани ҳолатҳо ва қазияи ин ҳодиса.